салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. ман фирдавси хурсандам. рафтем. варзишгарони навъи лижаронӣ дар Швейтсария ба қавле ҳоли зор доранд. ҳоло дар ин мамлакат марафони ла диаганела баргузор мешавад ва дирӯз ба ҳавои сарди 20-28 дараҷа хунук нигоҳ накарда марафони лижаронии 60 километра баргузор шуд. вале натиҷааш он қадар хотирмон набуд. баъди баргузории мусобиқа дар шабакаҳои иҷтимоӣ як аксҳои дар беморхона бистарӣ шудани лижаронҳо расонаӣ шуд ва он ҷо дида мешавад ки чӣ хел аз ғояти сардии сахт пӯсти дасту пойҳои онҳо осеб дидааст ва чанде аз лижаронҳои дигар аз хунукии зиёд бемор шуданд. ла диаганела дар доираи силсилаи висма скай классикс аввалин бор дар хунукии 28 дараҷа баргузор шуд ва гуфта мешавад ки дар баъзе қисматҳои роҳи лижаронӣ сардӣ ба дараҷаи 30 дараҷа буд. варзишгарони шинохтаи фаронсавӣ Томас Жоли ҳоло дар беморхона аст ва ба гуфтаи табибон 4 ангушти ӯро сармозании дараҷаи 4 ва яки дигарашро дараҷаи 3 ташхис гузоштанд ва гумон меравад ки дар мавсимҳои наздик ӯ ин навъи варзишро дигар пеш бурда натавонад. дар баробари Томас 50% иштирокчиёни ин мусобиқа ҳоло бо бемориҳои гуногун дар беморхонаҳо бистарианд ва онҳо шикоят аз он мебаранд ки бояд ташкилоти Sky Classics дар чунин сардӣ мусобиқаро манъ мекарданд. онҳо ҳаққанд, чун саломатии инсон дар ҷои аввал аст. бибии ман мегуфт одама хунук занад тамом. ба бухти Барселона дар суперҷоми Испания муқобили Атлетик кӣ гунаҳгор аст? то имрӯз мегуфтанд ки Барселона дар охирҳои бозӣ мисле ки худро аз даст дод ва ё мегуфтанд ки дастаи ҳариф бозигузории аҷиберо ба роҳ монд. хулас ягон нафар каси дигарро дақиқан гунаҳгор намекард. сода карда гӯем ҳеҷ кас ҷуръат карда наметавонист ки воқеан дар дохил чӣ гап аст бигӯяд. медонед аз миёни ҳамаи бозигарони Барселона ба қавли худамон кӣ мардак баромад? Гризманн. Гризманне ки бечора худаш дар ин даста ба як азоб фаъолият мекунад. ҷавоби ӯ ҳоло мухлисон ва бозигарони Барсро ҳайрон кардааст. ӯ гуфтааст ки ман фикр мекунам ки мо бо сабаби хело бад будани қисмати хатти дифоъ бозиро бохтем. дар ин бозӣ касе бо касе дар дохили майдон маслиҳат намекард ва касе ба мо нагуфт ки рафти бозиро бояд чӣ хел ба роҳ монем ки ин дар футбол хеле муҳим аст. дар ҳолати тӯбро аз даст додан ва ё тӯбро чӣ гуна аз ҳариф гирифтану ба пеш ҳаракат карданро бояд касе идора кунад. касе бояд аз берун рафти бозиро дида ба мо мегуфт ки ин хел кунед он хел кунед. касе бояд доду фарёд мезад. вале дар ин бозӣ як бозигарон ба якдигар дод мезаданду дигар тамом, гуфтааст Антуан Гризманн. медонед Гризманн чанд касро гунаҳгор кард? якум дифоъгарон, дуюм сармураббӣ ки ба гуфтаи ӯ бояд аз берун ба мо мегуфт ки чӣ кор бояд кард ва сеюм капитани даста Месси ки дар дохил бояд рафти бозиро идора мекард. гуфтанеам ки Гризманн ба истилоҳ чита шуда дар ҳамин бозӣ 2 гол зад, овозаш баланд шуд. хулас гуфти он муаллим Гризманн барои мардиаш 5, вале барои ба қавли бузиаш ҳатман 2 мегирад. капитани дастаи Барселона Лионел Месси дар 2 бозии оянда Барселонаро кӯмак карда наметавонад. ин ба хотири ҳамон корди сурх гирифтааш аст ки кумитаи интизомӣ ӯро аз 2 бозии дилхоҳ мусобиқаи дохилӣ маҳрум кард. акнун гуфта метавонем ки ӯ дар бозии ҷоми Испания муқобили Корнели ва дар чемпионати Испания муқобили Элче ба майдон намебарояд. бошгоҳ барои чунин қарор ба Федератсияи футболи шоигарӣ шикоят бурд, вале натиҷаи шикоятномаи онҳо то ҳол маълум нест. қиссаи аҷибе ки дар Ирландия рух дод ва ҳоло сархати расонаҳои чӣ варзишӣ ва чӣ фарҳангию фароғатист. туби футболии як духтараки ирландӣ ба саёҳат баромад ва бо гузораи чанд рӯзе дар Уэлс пайдо шуд. ба гуфтаи падари Аоифа ӯ ин тубро хело дӯст медошт ва аз хоб мехесту дарҳол пеши туб мерафт ва касе ҷуръат намекард ки ин тубро аз дасташ бигирад ва ё ҳеҷ кас ҳуқуқи ин тубро расидан надошт. чанд рӯз пеш туб ногаҳон ба оби баҳр ҳамроҳ шуд ва падараш ҳамин қадар кӯшиш кард ки тубро аз об берун барорад, вале натавонист. Аоифа чанд рӯз бо касе гап намезад, хеле ғамгин буд. ин ҳодиса рӯзи 10 январ ба вуқӯъ пайваст ва бо гузораи чанд вақт дирӯз дар мамлакати Уэлс дар соҳили баҳри Кередигион ин туб аз ҷониби зане бо номи Алин Дентон ёфт шуд ки дар тани ин туб номи духтарак яъне Аоифа навишта шуда буд. ӯ дарҳол онро ба саҳифаи твиттераш ворид сохту навишт ки ин туби кӣ бошад.
ҳамин тавр волидани аоифа хабар ёфтанд ки тӯб ёфт шудааст ва ба он зан навиштанд ки ин тӯби духтараки онҳост. Хулас Алин Дентон қарор аст рӯзҳои наздик тӯбро ба Ирландия ба соҳибаш баргардонад. дар асл аз даст додани чизи дӯстдоштаат хеле вазнин аст ва он ҳам дар даврони кӯдакӣ. Директори варзишии дастаи ПСЖ Леонардо гуфт ки мо Мбаппе ва Неймарро зора намекунем ки дар даста бимонанд. ин дар ҳоле аст ки сару садоҳо дар мавриди дастаро тарк кардани ҳам Мбаппе ва ҳам Неймар хеле зиёд мешавад. аз директори варзишии даста маҳз ҳамин суолро пурсидам. ӯ гуфтааст ки ман умедворам онҳо медонанд ки ПСЖ дастаи хуб барои футболбозони сатҳи олӣ аст. моро мебояд танҳо бо онҳо забон ёбему корро пеш барем. мо онҳоро зора намекунем ки дар дастаи мо боқӣ бимонанд. касе ки зиёд мехоҳад дар даста бимонад ӯ боқӣ мемонад. касе намехоҳад дарҳо боз аст. мо маҷбур намекунем. мо бо онҳо доим дар муошират ҳастем ва ман чунин эҳсос мекунам ки онҳо дастаро тарк карданӣ нестанд, гуфтааст Леонардо. шояд Неймар ва Мбаппе имсол аз ин даста нараванд, чун бошгоҳҳо аз таъсири баъди коронавирус ҳоло маблағҳои ҳангуф сарф карданӣ нестанд, вале мутмаинам ки дар сурати пешниҳоди пулҳои калон Неймар аз баъри даста як сӯ, шояд аз баъри футбол гузорад. Давид Абраҳам низ аз Бундеслига рафт. яке аз ғамгинтарин рафтанҳо солҳои қабл агар рафтани Ҷерарду Касилиас бошад, дар соли 2021 рафтани Давид Абраҳам аз дастаи Айнтрахт ки ҳоло дар расонаҳои олмонӣ ин мавзӯъ хеле зиёд баррасӣ мешавад, дар охирин бозии дирӯз дастаи Айнтрахт бо охирин иштироки беҳтарин ҳимоятгараш Давид Абраҳам дастаи Шалкеро бо ҳисоби 3-1 мағлуб карданд ва Давид Абраҳам ба хотири он ки чемпионати олмонро тарк мекунад бо футболбозони ҳариф не, балки бо довари майдон пироҳани худро иваз кард. пироҳани худро бо довар иваз кардани футболбоз дар таърихи футбол хело кам мушоҳида шудааст. баъди он Абраҳам бо кулли ҳайати доварони бозӣ акси хотиравӣ гирифт ва баъди 7 соли фаъолият дар чемпионати олмон инак Бундеслигаро тарк мекунад. вале ба гуфтаи худаш ӯ ҳоло карьераи варзишиашро хотима доданӣ нест ва қарор аст мин баъд дар дастаи уракани Аргентина фаъолият барад. чӣ хел дар довар аст вақте аз як ҷо ба ҷои дигар меравӣ ва ҷои кори қаблият аллакай бароят бегона аст. ба ҳамин монанд як таърихи дигар дар бозии дастаҳои Ювентус ва Интер мушоҳида кардед ки Артуро Видал дар оғози бозӣ ҳангоми бо Келини рӯбарӯ шудан ӯро оғӯш гирифту рамзи Ювентусро дар футболкаи Келини буса кард. ин ҳамагонро ҳайрон сохт, чун ӯ бозигари Интер аст ва рамзи дастаи ҳарифро буса мекунад. албатта ин барои дигарон ҳайратовар аст, вале барои инсони вафодор ин болотар аз футбол меистад. Артуро Видал замоне ҳамин рамзро ба бар мекарду аз пушти он ҷонфидоӣ месохт. Артуро Видал баъдан худаш шаҳр дод ки ин бусаро ман ба хотири дӯсти худ Ҷорҷо Келини кардам ки замонҳои тиллоии худро дар майдон мо якҷо гузаронидаем. Ювентус ин дастае буд ки ман он ҷо фаъолият кардам ва хотираҳои ширине аз он ба ёдам боқӣ мондааст. аммо ман ҳоло мухлисон ва аҳли дастаеро эҳтиром мекунам ки барои ҳифзи ранги он маро бовар карданд. ман барои ин ҷони худро медиҳам, гуфтааст Артуро Видал. ин ягон ҷои ҳайронӣ надорад. Артуро Видал рамзеро буса кард ки замоне барои он ҷон медод ва муҳаббати як дастаро аз қалби каси дигар маҷбуран гирифта намешавад. Логан Пол ва Ҷейк Пол бародарон аз доираи ютуб-блогерҳо мехоҳанд ба фазои пуровозаи варзиш ворид шаванд ва барои ин онҳо мехоҳанд яку якбора аз нуқтаи баландтарин оғоз намоянд. чанд рӯз пас Логан Пол бо Флойд Мейвезер рақобат мекунад. имрӯз Конор даъвати Ҷейк Полро қабул кард. ин дар ҳоле аст ки чанд вақт пеш Ҷейк Пол Конорро ба рақобат даъват карда буд, вале ирландӣ ба даъвати ӯ тамоман аксулъамале нишон надода буд. аз миён анқариб як моҳ гузашт ва ҳамакнун дирӯз Макгрегор расонаӣ кард ки агар ӯ хостори ин рақобат аст, пас ман бо ӯ дар октагон вомехӯрам. ҳамчунин илова кардааст ки рақамҳои зебои пул Майк Тайсон ва Рой Ҷонсро дар пирӣ ба ҳам овард. пеш аз ин ситораи ютуб-канал бо баскетболбози машҳур рақобат карданд. хулас ин тиҷорати хуб аст. агар ин доллар меорад, пас чӣ ҳикмате дорад, гуфтааст Конор Макгрегор. баъдан мегӯянд чаро рақобатҳои ММА-ро ба бозиҳои олимпӣ ворид намесозед. охир маро мебахшеду як ютуб-блогере мисли ман бо беҳтарин рамзгари дунё рақобат мекунад. магар ин варзише аст ки дар бозиҳои олимпӣ шомил бошад? Фернандо Торес, собиқ футболбози дастаи Атлетико Мадрид, дирӯз расман фаъолияти мураббигии худро оғоз кард ва дар аввалин вохӯрии дастааш аллакай бо шарофати голи писари Диего Симеоне дастааш соҳиби хол гардид.
ӯ ҳоло сармураббии дастаи Атлетико Б, яъне дастаи дуюми Атлетико Мадридро бар уҳда дорад ва дар аввалин вохӯрии расмиаш ба ҳайси сармураббӣ муқобили дастаи Побленсе шуд ки ин бозӣ мусовӣ хотима ёфт ва голи ягонаи дастаи Торресро писари сармураббии дастаи Атлетико Ҷулиано Симеоне ба самар расонид. Аввалаш ки нағз оғоз гардид, оқибаташ ба хайр хоҳад буд. Ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.